таърихи ислоҳоти милитсия дар Тоҷикистон. таҳти он унвон дар толори кохи матбуоти шаҳри Хоҷанд мизи мудаввар баргузор гардид. онро шӯрои ҷамъияти оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ бо ислоҳоти милитсия дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ташкил намуд. мақсади он рушди милитсияи тоҷик, ҳамкорӣ бо аҳолии кишвар ба ҳисоб меравад. шӯрои ҷамъияти ҳамкории ҷомеа ва милитсияро дар коркарди самтҳои асосии сиёсати давлатӣ дар соҳаи ислоҳоти милитсия ва масъалаҳое ки ба ҳамкории милитсия ва ҷомеа дахл дорад дар ҳаёт татбиқ намудани принсипи дастрасӣ ва ошкорбаёнии фаъолияти милитсия ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд вобастагӣ дорад таъмин менамояд. шӯрои ҷамъиятӣ шаффофият ва самаранокии истифодаи маблағҳои буҷавӣ, кӯмакҳои техникӣ ва грантҳоро ки аз тарафи донорҳо ҷудо карда мешавад назорати ҷамъиятӣ мебарад. дар мизи мудаввар роҳбарони воҳидҳои сохтори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, кормандони шӯъбаҳои мақомоти милитсия ва раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда дар бораи рушду ҳамкории ҷомеа бо милитсия баҳс карданд. Подход следует рассматривать как стратегическое направление, как для ОБСЕ, и мы также очень надеемся, также будет приоритетным для правительства Республики Таджикистан. Поэтому офис предпримет все возможные усилия, чтобы помочь Министерству внутренних дел в продвижении общественного совета в текущем переходном процессе. Офис поддержал вашу инициативу в части разработки новой редакции закона об участии граждан в охране общественного порядка. В этом проекте закона предусмотрена специальная глава ОС, что значит Общественный совет, где предусмотрены компетенция, полномочия, обязанности членов Общественного совета. То есть ваши права теперь будут закреплены на законодательном уровне, что будет очень хорошо для всех. Региональные общественные советы уже выполняют консультативную функцию при Министерстве внутренних дел Республики Таджикистан по реализации стратегии и плана действий по реформированию милиции. Они служат связующим звеном между милицией и гражданами. дар мизи мудаввар ду мавзӯъ: таърихи ислоҳоти милитсия дар Тоҷикистон, нақши шӯроҳои ҷамъиятӣ назди мақомоти милитсия дар пешгирии амалҳои номатлуб мавриди баррасӣ қарор гирифт. иштирокчиён, мутахассисон ва коршиносон оид ба ҳамкории милитсия бо сокинон ақидаҳои худро пешниҳод намуданд, то мақомоти милитсия боз ҳам рушд намуда сари вақт аз қонуншиканиву ҷинояткориҳо пешгирӣ карда шавад. оиди паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ дар назди умуман шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ ки дар шаҳру ноҳияҳо ҳастанд, мо кӯмак мерасонем, ҳамкорӣ менамоем. албатта ин вақте ки ҷомеа бехатар аст, ин зиндагӣ дар ин ҷомеа худаш бехатар мешавад. барои ҳамин ҳам бояд ки мо иштироки ҷомеаи шаҳрвандиро, фаъолнокии онҳоро баланд бардорем. ин мақсади асосии шӯроҳо ҳаст ки ҷалб намудани ҷомеаи шаҳрвандӣ. шӯрои ҷамъиятӣ фаъолияти худро бо шӯъбаи корҳои дохилӣ ба роҳ мемонад. ҳадафи ҳамкорӣ омӯхтани вазъи ҷомеа, сари вақт ошкор намудани ҷинояткорӣ, пешгирӣ кардани кирдорҳои номатлуб ва инчунин паст намудани сатҳи ҷинояткорӣ дар кишвар мебошад. аъзои шӯрои ҷамъиятӣ байни мардум мегарданд ва аз ҳар ҳодисаву воқеаҳо огаҳанд ва сари вақт ба милитсия мерасонанд, то мушкилоти пайдо шуда пешгирӣ карда шавад. имрӯз зарурият пайдо шудааст ки дар соҳаи милитсия дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ ислоҳот баргузор гардад. албатта барои амалӣ шудани ислоҳот аз тарафи мана вазорати корҳои дохилӣ, аз тарафи гурӯҳи ҳамоҳангсозӣ ислоҳоти милитсия, стратегия ва барномаи махсус аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудааст ки ин пеш аз ҳама амалӣ гардидани сохтори нави милитсия, яъне политсия дар ҷомеаи шаҳрвандӣ мо мебошад. бинобар ҳамин имрӯзҳо дар ҷойҳо пеш аз ҳама моҳияти стратегии қабул карда шудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи қабул карда шуда барои амалӣ кардан шӯроҳои ҷамъиятӣ фаъолият нишон медиҳанд. онҳо дар ҷойҳо, дар коллективҳои меҳнатӣ, дар корхонаи ташкилотҳо, дар маҳаллаҳо, дар шаҳракҳо, дар назди мардум оиди сохтори наве ки дар ҳамин асоси стратегия ва барнома қабул карда мешавад,
корҳои фаҳмондадӣ бурди соданд. шӯрои ҷамъиятии мақомоти ҷамъиятӣ мебошад ки фаъолияти худро дар асоси ташаббуси ҷамъиятӣ дар ҳама марҳилаҳои ислоҳоти милитсия пеш мебарад. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва аъзои шӯрои ҷамъиятӣ барои рушди кишвар бо сари вақт пешгирӣ намудани кирдорҳои номатлуб, ошкор намудани ҷиноятсодиркунӣ саҳм мегузорад. гузориши Мафтун Шукурова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.